салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз ба шумо як намуд рогалик, намеҳин тавр рогаликро ба шумо нишон диҳем. барои ин ба мо ҳамин гуна маҳсулотҳо дар кор аст: орд, хаза юшка, сахарни пудра, сгӯшонка варёнка. мо маргаринро гирифта бо орд якҷоя мекунем бо ҳамин тарз. вақте ки зуволаи мо тайёр шуд, онро гирифта ба зуволачаҳои майда, яъне ба ҳамин тарз тақсим мекунем. кӯшиш мекунем ки ҳамааш якчен ояд. гирифта бо ҳамин тавр тунук карда аз мо сгӯшонка варёнка шумо метавонед варени ё ин ки мураббо андохта бо ҳамин тарз печонед. мо печениро гирифта дар тафтон дар ҳарорати 200 ба муддати 20-25 дақиқа мегузорем. бо мо метавонем ки инро бе начинка тайёр кунем бо ҳамин тарз. ҳам бе начинка, ҳам бо начинка хеле бомазза ва резонак мебиёяд. вақте ки печени мо тайёр шуд, дар сахарни пудра меандозем ва бо ҳамин тарз ба печенамон сахарни пудраро мемонем. печени мо хеле бомазза меояд. дӯстон, шумо метавонед дар ин канал подписатсия кунед ва лайкро фаромӯш накунед. ҳоло мо ба шумо нишон медиҳем бо начинка чӣ тавр аст ва бе начинка. ҳардуашам хеле бомазза ва резонак меояд. дӯстон, метавонед ба дӯстони худатон тайёр кунед. хайр.